оё метавонем закоти молро ба зборҳое ки эълон мекунанд бо номи як ниёзманду фақир дар сурати ҳисоби онҳо бигзаронем? яъне закот аз мо саҳеҳ мешава ё на? бисмиллаҳ валҳамдулиллаҳ вассалату вассаламу ала расулиллаҳи аммо баъд. на дар ҳар сурат мо метавонем ки закоти молмуна ба ҳамун сурати ҳисоби ӯ ниёзмандҳое бигзаронем ки бо номи онҳо збор кушодагиянд. хоб яъне барои саҳеҳ шудани адои закот шарт инае ки моли закот ба мустаҳиқи закот дода шавад. хоб аммо дар масъалаи ин ки бо номи як нафар вақте збор мекушоянд, вақте ки мо ҳам мехоҳем закотмуна перевод бикунем, аллакай ӯ инсон мустаҳиқи закот нест, чунки аллакай дар сурати ҳисоби ӯ як миқдор маблағи ҷамъ мешавад ки ӯ бо ӯ миқдор маблағи муайян мустаҳиқи закот наметавона шида. хоб яъне на дар ҳар сурат мо метавонем ки моли закотмуна дар ҳамин хел зборҳо перевод бикунем. на дар ҳар сурат, магар дар сурате ки таҳқиқ дошта бошем, таҳқиқ кунем ки дар ҳолате ки мо закотмуна перевод мекунем бо номи ҳамун ниёзманд, дар сурати ҳисоби ӯ ягон миқдор маблағи пулӣ ҷамъ шидагӣ нест. дар ан ҳамин сурат мо метавонем ки закоти молмуна ба ҳамун ниёзманде ки бо номаш збор кушодагиянд перевод бикунем. дар ғайри ин сурат мо наметавонем ки закотмуна бо номи ӯ дар сурати ҳисоби ӯ перевод бикунем, чунки вақте ки мо перевод мекунем аллакай дар сурати ҳисоби ӯ як миқдор маблағи муайян ҷамъ мешавад ки бо ӯ миқдор маблағи муайян ӯ мустаҳиқи закот шида наметавонад. хулоса барои саҳеҳ шудани адои закот шарт ҳамие ки мустаҳиқи закот боша. яъне як касе ки мустаҳиқи закот набоша, мо моли закота ба ӯ агар додем, закот аз мо саҳеҳ намешавад. хоб ба ҳамин хотир бародаро, барои касое ки закот метие, хуб таҳқиқ бикуне, баъд закоти молитуна бурварда битие. валлоҳу аъламу биссавоб.